علیکم. کلیتی مرا. السلام علیکم. معذرت میخوام کمی دیر کردم. هیچ مشکلی نیست. شما خوبید؟ رحمت تشکر. شما دید. من شما رو انتظار شدم باز میبینم با گیتار با تالاری ورزشی وارد شدید. بله میخواستم پیش از اونی که با برنامه شروع کنیم کمی هم باشه تا ببیننده رو بریده گردونیم. لبهای سردم جان گرفت از ساغری لبهای تو، لبهای سردم جان گرفت از ساغری لبهای تو، دیوانگی دارد دلم از عشق و سودای تو، دیوانگی دارد دلم از عشق و سودای تو. درود با شما تماشابینان عزیزی شو برنامه ورزشی قویتن. البته که میگونی عزیز مهمانی نوبتی برنامه ورزشی قویتن اوازخانی خوشصدو جوان موفق البته پیش از همه ورزشگار خیوم خیولبеков در برنامه ورزشی قویتن شرکت دارد و سپاس میگوییم که تکلیف ما رو پذیرفتند و در برنامه ما تشریف آوردند. تشکر زیاد. تشکر. میخواستم پیش از اون که با مشق شروع کنیم درود و سلامی به پایان خود را به کل تماشابینان تلویزیون ورزش رسانم و میخوایم که روز آنها نیز و مثل روز ما بولیده انرژی باشد، پر از قوه و نیروی تازه. بله نگونی عزیز این هم باشد با وارد شدن اوازخان خوشصدو خیوم خیولبеков با نیز فکرهای تازه بر کردیم و منظور شما میگردانیم که برنامه ما جالب شود و با تمرین ها با حرکت های جالب ورزشی منظور شما گردانیم و تب شما نیز بریده گردد. تماشابینان عزیزی تلویزیون ورزش میگذاریم با گرمشوی بدن بعداً تمرین اول رو شروع میکنیم. یادآور میشویم یگان عزیز حکومت جمهوری تاجیکستان خاصه президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ сиёсати варзишпарваронаро пеш гирифтанд ки имрӯз бинед маҷмӯъаҳои бузурги варзишӣ, майдончаҳои варзишӣ, толобҳои варзишӣ сохта ба истифода дода шуданд ки барои албатта тарғиби тарзи ҳаёти солим миёни мардум ва ҷомеа равона карда шудааст. бори дигар ташаккури зиёд хаём ки дар барномаи варзиши қавитан ширкат меварзед. манзури ман ин аст ки варзиш ҷисму ҷонро тақвият мебахшад, яъне баданро солим мегардонад, лекин боз фаҳмидаам ки овозро қавӣ мегардонад. шумо дар ин маврид чӣ гуфтаед? бале дуруст аст. дар мавзӯи овоз ки савол додед бисёр саволи ҷолиб аст. махсусан варзиши шиноварӣ барои қавӣ гардондани овоз беҳтарин намуди варзиш аст. вақте ки шахс пайваста шиноварӣ мекунад ба шиноварӣ машғул аст, ҳамин диафрагмаи қафаси сина аст кушод мешавад ва овоз боз ҳам кушоду равшан мешавад. яъне шумо таҷриба кардаед? бале дар ҷараёни тамрин кардану ҳаракат кардан ҳатто садо қавӣ мешаваду овоз ширинтару маҳинтар мебарзад. ногуфта намонад шиновари беҳтарин шиноварӣ аз кай шурӯъ шуд? шумо дӯст медоред, дилписандида ҳастед дар ин риштаи варзиш ва ё бале бисёр саволи хуб танҳо барои худ тамрин мекунед? вақте ки кӯдак будам мактабхон будам бо ҳамроҳи падарам оилавӣ дар яке аз ноҳияҳои кишвар дар ноҳияи Москваи он вақтаву ноҳияи Нисаи Алия Мамнуии имрӯза падарам дар яке аз кушунҳои ҳарбӣ кор мекардам ва дар он ҷо ҳам авзи шиноварӣ буд барои машқу тамрин ва мураббиёне ки ба шиноварӣ машғул буданд таълим медоданд ва ман низ бетараф набудам. аз падарам хоҳиш намудам ки маро ба ин варзишгоҳ бар
бурда то ман низ шиновариро нағз ба таври профессионалӣ аз худ кунам. Бисёр хуб. Ман мефаҳмидам, агар мо мефаҳмидем рост ба варзишгоҳи маҷмӯаи варзишии шараки донишгоҳи миллии Тоҷикистон ки онҷо ҳавзҳои ва шиноварӣ бисёр калон бар ҳаво воқеъ аст, яъне онҷо ҳаст, онҷо мерафтем. Мушкиле надорад, барои боварӣ карданатон марҳамат мерафтем. Сабаб некин мо ҳатман баъд аз боз барнома кӯшиш мекунем ки ҳаракатҳои ҷолиби Хайём Хаёлбековро дар ҳавзи шиноварӣ албатта дида бароем. Бисёр хуб. ин бисёр омили ҷолиб буд, чун шумо овозхон ҳастед, лек бинед падари шумо фарди ҳарбӣ ҳастанд. Лекин боз мехоҳем бифаҳмем модари шумо ки ҳаст, масалан ба чӣ кор машғул аст? модарам низ дар қатори падарам ба кори ҳарбӣ машғул буданд ва айни замон падарам аллакай нафақахӯр аст, модарам низ нафақахӯр аст. Чӣ гуна, чӣ тавр ба ин зина, ба ин самт шумо роҳ ёфтед, ба самти санъати мусиқӣ албатта? Чӣ омиле пеш омад? Бисёр саволи нағз, бисёр саволи хуб. Аз хурдӣ дар мо як хатогиам гӯям хато намекунам ҳаст, чунин ки наметавонем касби дӯст доштаамонро интихоб намоем мустақилона ва шояд ин тарси волидайн бошад, шояд ҳурмат бошад. Акнун вақти падару модар ҳарбӣ ҳастанд, бале хеле наметарсӣ? Бале, падарам дар зиндагӣ бисёр шахси ҷиддӣ ҳастанд ва он кас мехостанд ки ман низ ба мисли онҳо корманди ҳарбӣ бошам ва баъди хатми мактаб низ он донишгоҳе ки ман мехостам боз тарз буд ё ин ки ҳурмат буд, онро интихоб накардам ва донишгоҳи славянӣ дар бахши муносибатҳои байналмилалӣ дипломатия дохил шудам ва донишгоҳро хатм намудам. мери санад дар дил беқарор набуд. ва рӯзе бо падарам нишастаму маслиҳат кардам ки агар ки падарҷон илоҷ бошад дар дил ман дигар медорад, дигар чиро мехоҳам. ва падарам гарченде ки 100% розӣ набуданд ва гуфтанд ки зиндагӣ аллакай мустақилонаи худат ҳаст, худат интихоб намо, вале бин дар зиндагӣ мушкилӣ накашӣ. оғоз намудани барои сохтмони студияи шахсии худ бо дастгирии бародарон, ёру рафиқон шурӯъ кардем ва як вақт хабар шудам ки аллакай студияи ман омода аст. он таҷҳизотое ки барои студия лозим буданд, онҳоро харидорӣ намудем ва шурӯъ кардем ба сабти албом. ва нахустин якумин албоми худро соли 2016 сабт намудам. ин албом дорои 12 суруди студионӣ ба таври профессионалӣ. Пет, дар ҷараён боз доир ба фаъолияти эҷодию варзишии Хайём Хаёлбеков дар ҷараёни тамринҳо суҳбат мекунем ва равшанӣ меандозем. Як мартиба Хайём, биёд ҷиддитар медорем ва тезтар бесуҳбат ҳаракат мекунем, баъданро зудтар гарм мекунем ва мегузарем ба тамрини аввал. фикр мекунам суръатро пасттар мекунем Хайём. акнун тамошобинони азиз, мегузарем ба тамрини аввали. чун ҳар вақта шоу барномаи варзиши қавитан шабакаи моро тарк накунед. ҳамроҳи мо ва Хайём Хаёлбеков бошед. ай бари чеҳраме ҷигон сиёҳ. овозхони шинохта ва ҳунарманди маъруф Хайём Хаёлбеков 23 майи соли 1990 дар ноҳияи Ишкошими вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таваллуд шудааст. мавсуф хатмкардаи факултети муносибатҳои байналхалқӣ донишгоҳи славянии Русия ва Тоҷикистон мебошад. Хайём соли 2018 ба соҳаи санъат ва мусиқӣ рӯ оварда ба эҷоди суруд ва овозхонӣ пардохт. Хайём Хаёлбеков барандаи ҷоизаи Music Awards 2021, беҳтарин дар 50 гонаи муваффақ ва иштирокчии фестивали байналмилалии Боми ҷаҳон мебошад. Хайём муаллиф ва иҷрокунандаи сурудҳои маъруфе чун Чашмони сиёҳ, Паричеҳра, Дар ашқи Яздон, Рамида, Шоҳ муборак бод, Май дар соғар андозем, Масти ноз ва ғайра мебошад. бинакуни азиз, шоу барномаи варзиши қавитан идома дорад. тамрини аввали барномаи варзиши қавитан манзури шумо мегардад. меҳмони барномаи варзиши қавитан бори дигар ёдовар мешавем.
Хайём Хаёлбеков, овозхони хушсадои кишвар албатта. Хайём бор дигар хуш омадед ба толори бар ҳавои профит ва тамрини аввалро биёед зуд мо ҳамроҳи Хайём иҷро мекунем. Якум имкон бошад ба навбат Хайём, яъне зуд ҳамин зонаҳоро аз ман шурӯъ мекунем. 4 5 6 7 8 8 иҷро мекунем. Баъдан шумо навбати ман? бале. шурӯъ кунам? Бале. Як. Бисёр хуб. 3 4 5 6 7 8 бисёр олӣ. Хуб, меравем акнун ҳамон ҳаракате ки мо баъд аз он иҷро кардем. 1 2 3 4 1 2 3 4 4 маротиба иҷро мекунем. Баъдан ба истоп планка меистем, яъне як 30 сония зиёд не. Ман ҳамин гузро ба пушти шумо мезанам. Шумо розӣ ҳастед? Розӣ ҳастам. Субҳ бисёр хуб мешавад. Бисёр хуб мешавад. Саломат бошед. Меравем. Ва омода низ ҳастам. Бале. Бо исоб аз дасти рост шурӯъ мекунем. 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 бисёр хуб. Акнун шумо меистед планкава ба исто. Бале. Хуб. 30 сония меистем ва халос. Мегӯни азиз, Хайём Хаёлбеков на танҳо овозхон, балки варжигар. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Акнун навбати шумо ба пушти ман мегузоред. мо бо навбат иҷро мекунем. вазмин будааст? Барои шумо чӣ қадар буд? Вазмин будааст? баъдан варзида истуда чӣ тавре ки ё субҳона хӯрок нахӯрдем, наҳорӣ накардем. Не, ман низ каме зард дода истодам аз боло. ин ба ман хотир бошад. Шуд бошад. Бисёр хуб. имкон бошад каме менишинем. дар болои гирим варзиши чӣ хел иш мекунед? Чӣ тавр аст? беҳтарин. Хуб аст. агар ростоша гӯям, имрӯз бо даъвати шумо ва таклифи шумо омадам. дер аст ки машқ накардам. ва фикрам ки пага аз хоб хиста наметавонам. ман фикр мекунам ки аз хоб албатта зуд мехӯзед. биёед ба мухлисон чӣ қадар вақт шуд ки тамрин накардед? ва шумо ба кадом навъи варзиш бештар дилбохта ҳастед? вале ман аз хурдӣ ба намуди варзиши гӯштини самбо машғул будам, чун дар зотан дар авлод аз ман тағоҳоям гӯштигир ҳастанд ки яке аз онҳо номашро агар гирам шояд шиносед, Санҷар Сарфарозов, ки албатта ҳамон тренере ки ҳамон роҳбаре ки тағоҳоямро машқу тамрин медод. ман низ ба онҷо даромадаму дар толори варзишии Динамо ба машқу тамрини гӯштини самбо машғул шудем. пас чаро идома надодед? шояд шумо низ мисли ҳамин ворисе ки гуфтед паҳлавон мешудед? шояд дар бозиҳои олимпӣ ширкат мебардед? шояд агар ки шахс он вақт муваффақ мешавад ки ин ё коре ки интихоб мекунад, бояд софдилона меҳнат кунад. ва ман мутаассифона баъди хатми мактаб ки ба донишгоҳ дохил шудам, вақтамро зиёдтар ба хондан сарф менамудам ва дар вақтҳои бекори холигӣ танҳо ба мусиқӣ дар акнун боз тамрини навбатӣ баромавериши қавитан аст. медонед ба кадом хотир мо барои махсусан иҷрои қафаси сина тамрин гузоштем? гурзҳоро масалан ҳамин ба истилоҳ штанга мегӯянд, штанга ва ба истилоҳ блинҳо мегӯянд гузоштем. ба он хотире ки меҳмони баромавериши қавитани мо албатта варзишгар аст, чун аз насли паҳлавон. аз ҳамин хотир мо ин гурзҳои вазминтарро гузоштем ки Хайём иҷро кунанд. чӣ фикр доред Хайём? ман низ диққат додам, чуноне ки барномаи шуморо ман пайваста тамошо мекунам. қавитан албатта. бо дигар ҳунармандон тамринҳои сабукона мегузаронед. хеле ҳасти имрӯз интихоби ту вазнин аст. бо чеҳраҳое ҳастанд ки масалан тану бозуи пурқувваттар доранд. аз ҳамин хотир мо тамринҳоро душвортар мекунем. акун қавитан маънояш қавӣ будан аст, устувор будан аст. шумо бигзор барномаи мо ҷолибтар бошад, чун мухлисони мо бифаҳманд ки мо яъне оддӣ иҷро намекунем. ҳамаш ҳақиқат аст, вазмин ва ҳаракатҳои душвор низ ҳаст дар барномаи мо. хуб, шумо якум иҷро мекунед? на, фикр мекунам баъд аз шумо. хуб шудааст. лекин ман баъд аз худам боз вазминтар мемонам. марама шумо барои ман кӯмак кунед. ман худам барои истудан, яъне якум давр аст.
8 маротиба иҷро мекунем. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бисёр хуб. Акнун навбати шумо. Навбати ман? Бале, шумо. Инҷо тақрибан 45 кило аст. Аз 45 кило шурӯъ мекунем. Фикр мекунам барои гарм кардани Бале, бадан. бале, барои гарм кардани бадан. Хуб аст. Омода ҳастам? Меравем? Меравем. 1, 2, 3, 4, бисёр хуб. 5, 6, 7, 8. Фикр мекунам кифоя. Ана акнун хаём гурусҳоро мегирем. Шумо 12ро гиред, иҷро кунед. Яъне 16 кило то 22 кило меягонӣ азиз. Фаҳмо. Омода ҳастам? Бале, бале. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дутои дигар. 9 ва ва бисёр хуб. Биёед боз нагӯянд ки роҳи барнома меҳмонро гуфт иҷро кунаду худаш иҷро накард. шояд баъди барнома дар дили ман низ Бале, армон Армон намояд. Мо иҷро мекунем. пайдо мешаваду машқро сар мекунам. 3, албатта. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бисёр хуб. оли Бисёр оли. Хуб. беҳтарин. Хаём. боз чӣ гуна хислатҳо, боз чӣ гуна шуғл доред? бисёр саволи нағз. Айни замон чӣ тавре ки ман гуфтам дар шаҳри Хорух кору фаъолият карда истодам ва дар баробаре ки ба эҷодиёту мусиқӣ машғул ҳастам ва боз ба сохтумон низ машғул ҳастем. бовар кунед сохтумон низ як лаззате дорад ва ман дар аввал боварӣ надоштам ҳавои тоза пеш аз бале боварӣ надоштам ки ман сохтумон аз дасти ман медӯяд. нагони азиз биёед суҳбатро зиёд намекунем. ман аз хаём хоҳиш мекунам ки суруд замзама кунанд ва таби мо ва шуморо болида бигардонанд. имкон бошад. албатта ман омода ҳастам. منم دیوانه چشمی سیاهت یک دانه من جانانه من اسیر و والای روی چماهت یک دانه من جانانه من مسوزانم کنار درد اجرام یک دانه من جانانه من که هستم غرق دریای نگاهم یک دانه من جانانه من چشم سیاه چشمک میزنی دلم را بودی گب نمیزنی چشم سیاه چشمک میزنی دلم را بودی گب نمیزنی як маротибаи дигар даври дуюми тамринро ҷур мекунем, яъне гурусҳоро зиёдтар мегузорем, чун ҳам суруд замзама шуд ва ҳам таби мо болида шуд. Фикр мекунам таби мухлисо низ болида шуд. даври дуюми тамрини навбатии барномаи варзиши қавитан. хуб, анакнун ягони азиз мо 10 килои дигар вазн зам намудем. дар умум яъне ҷамъу мешавад 30, 40, 50 кило ба фикрам. як 10 кило дигар боз зам мекунем зиёдатӣ, мешавад 50 кило. якум шумо будед ё ман? шумо будед? ҳеҷ гап нест. гурусҳои вазбинтар мегирем. омода ҳастед? омода бошем. 8 то буда ба фикрам. бале. меравем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. бисёр хуб. акнун шумо. навбати ман. бале. агар ягон то 100 кило вазн зам кунем чӣ мешавад? шояд равад, а? шояд равад. ин валакай бадан гарм аст. Гарм аст, хоҳиш бале. низ ҳаст. албатта. шумо ҳисоб кунед. бале. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. бисёр хуб.
ман фикр мекунам Хайём агар як 20-30 килои дигар илова кунем иҷро меравад албатта Меравад, худам на? изист карда истодам. биёед мо бо нагӯяд ки мо гурсҳои биёед ман набиёд ки бо сабуктар гирифтем мо шумо лакай рақобат карда истодем. рақобат мекунем 22 кило 22 мешавад 44 кило марҳамат яъне мо 22 кило иҷро мекунем ё ки метавонем 16 иҷро кунем бо ки нест. шаш ба фикрам 7 ва 8 бале фикр мекунам беҳтарин. кифоя аст ман бошам 16 ро интихоб мекунам. бошад чун шумо ҳар рӯз бо дар толор ҳастед. акун мо кам акун ҳар Бале. рӯз ягер ман фикр мекунам баъд аз 16 22 меравад дар даври сеюм меравад. Бале. албатта. ярақа душвор буд ягони азиз осон нест Ду, 2 3 4 5 6 як туи дигар 7 як туи дигар 8 бисёр хуб чӣ хелатон ҳис мекунед беҳтарин. хуб аст ягони аст. азиз мо дар толори варзишӣ бар ҳавои ҷадиди профит қарор дорем ки воқеъ аст дар кӯчаи айни 49 ва ҳамроҳи мо Хайём Хайёлбеков овозхони хушсадои кишварамон қарор дорад ки бисёр хушҳол шудем бори дигар сипос ба шумо ки дар барномаи мо ширкат меварзед як тамрин дигар мо дар пеш дорем ва бо ҷаззобияту ҷолибият мо ин тамринро иҷро мекунему баъдан боз суҳбатро идома медиҳем бо телевизиони варзиш ва бо мо бошед тамрини охирони шоу барномаи варзиши қайвитан аст ҳамроҳи Хайём Хайёлбеков акро мо маслиҳат кардем ки дар толори яъне ба истилоҳ кикбокс ва гӯштини яъне ҷудо инҷо татамин матҳо қарор дорад дар болои ҳамин гилемҳои варзишӣ мо чӣ кор кунем каме сабқат кунем ва ду шарт аст мо шартро иҷро кунем шумо омода ҳастед бале омода ҳастам. барои сабқат омода ҳастеду барои шартам албатта. мо чӣ кор мекунем яъне дастро гузошта 1 2 3 4 5 6 аз ҷой мехезем ман ҳамин гуна 5-6 маротиба боз вақте ки иҷро кардем баъд ҳар дуяш якҷоя гузошта бисёр хуб сурат хуб аст яъне баъдан боз мебинем дар ҷадвал мешавад хоб омода ҳастем ягони азиз меравем ҳамроҳи Хайём 1 2 3 меравем 1 2 3 4 боз 3 4 каме 3 4 каме 3 4 аз ҷой бале 3 4 акун Хайём ҳамино зудтар ҳар дашт як гура гузошта аз ҷой мехезем ҳамдаст ҳам пой ҳамдаст ҳам пой меравем 1 2 3 аз ҷой пурра мехезем бале меравем бисёр хуб акнун нафасу каме рост мекунем шумо ки аз авлоди паҳлавонон ҳастед ягон чӣ ба хотир ҳаст барои ҳаракат кардан ман шуморо акнун каме мекобам ҳаракатҳо барои сабқат кардан дар аввал ман бояд каме омода шавед шуморо омӯзиш омӯзам. хуб шудааст ман аз чанд Шояд паҳлу ягон чӣ. ҳаракат мекунам шояд ягон чӣ дар хотири ман монда бошад. бошад ҳаст огоҳ карда будам ки аз авлоди паҳлавон ҳастӣ. хотирот қавӣ будааст ку будааст каме аст каме дар Хуб. хотир аст. ягони азиз бо ҳамин тамрини охирони барномаи варзиши қавитан ба анҷом расид ва ба шумо тани сиҳатхонаи бо таманно дорем дар охир агар Хайём гуфтание дошта бошанд бо ҳамин барномаро ба анҷом мерасонанд мо ҷавонон бояд ба қадру меҳнатҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расем ки барои мо чунин барои мо ҷавонон чунин толорҳои варзишӣ чунин шароитҳоро муайё намуданд ва мо ҷавонон низ бояд софдилона меҳнат намуда ба қадри заҳматҳои пешвои миллатамон расем ва номбардори кишвару давлати худ гардем. сипоси беандоза Хайём бародари азиз дӯсти азиз ягони азиз дар ин ҷо барномаи варзиши қавитан ба анҷом мерасад ва шумо тани сиҳатхонаи обод сарфарозӣ ва сарбаландиро таманно дорем
тарғибгари тарзи ҳаёти солим бошед, бо варзиш бошед, бо барномаи варзиши қавитан бошед, ҳамеша сарбаланду саломат бошед, тарғибгари тарзи ҳаёти солим бошед. Сеҳатманду саломат бошед. Саломат бошед.